агар мард ё зани мусалмон бо нияти партофтани вазни изофагӣ ва ҳамчун парҳез рӯза гирад, оё барои рӯзаи доштанашон подош ва ё савобе мегиранд? агар мо ба таври умум оиди савоб гӯем, аз нигоҳи ислом замоне ки мо дар бораи боғҳои ҷаннат, бахшоиш ва ғайра сухан меронем, пас паёмбари маҳбуби мо саллаллоҳу алайҳи васалам чунин гуфтаанд, чуноне ки дар сунани Термизӣ китоби рӯза дар ҳадиси 2331 омадааст ки рӯзаи шахс қабул намешавад агар ӯ шоми рӯзи гузашта ният накарда бошад. Ният ҳатмист, ният ба хотири Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ва ба хотири ризогии ӯ. Шахсе ки чунин ният надорад, бешубҳа ҳеҷ ягон фоидаи динӣ намебинад ва манфиати рӯҳонӣ низ намегирад. Мақсади асосӣ аз оне ки мо рӯза мегирем ба даст овардани тақво мебошад. Дар мавриди ҳар гуна таъсиротҳои фоидаовар бошад, аз қабили фоида барои саломатӣ ё камкунии вазн, рӯзадор метавонад онҳоро бигирад. одамоне ҳастанд ки бо сабабҳои сиёсӣ рӯза мегиранд, гуруснанишинӣ мекунанд, ба нишони эътироз рӯза мегиранд. Дигарон, тавре ки шумо гуфтед, барои партофтани вазни изофагӣ ва ё ҳамчун парҳез рӯза мегиранд. Ба ин васила онҳо ҳамон фоидаеро мегиранд ки талоши гирифтани онро мекарданд, аммо на он фоидаеро ки ислом барояшон меорад. Аллоҳ дар Қуръон сураи Ҳуд сураи 11 аз ояти 15 то 16 мефармояд: касоне ки зиндагии дунё ва таҷаммули онро мехоҳанд, подоши корҳояшонро дар ин дунё ба тамомӣ медиҳем ва дар он подош ҳеҷ каму косте нахоҳанд дид. Инон касоне ҳастанд ки дар охират ба ҷуз аз оташи дӯзах ҳеҷ насибе нахоҳанд дошт ва он чи дар дунё анҷом додаанд барбод рафтааст ва он чи мекарданд табоҳ аст. аз ин рӯ рӯза гирифтан танҳо бо нияти кам кардани вазн ё ҳамчун парҳез ин танҳо беақлӣ аст. ин мисли иваз кардани гунҷишк ба шоҳин аст.